ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои наву нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумотша дар ватсапи экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, мо чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастаи мошинои мақсад ки Opel Vectra B, яъне ки Opel сотка дути объёмни ҳастай. 4 баллони фурӯшӣ ҳастай ки барои тракторои T28 навхали сайсияни зур ҳастай. ҳастай Daewoo Lambo мошинои боркаш ҳастай. Toyota Rumion дӯстони азиз, Toyota Camry 2 ҳастай бо нархи арзон ҳастай. Hyundai Avanta бо нархи арзон Svetosh ҳастай. дӯстони азиз, Opel Hatchback бо нархи арзон ҳастай ва ҳастай тагар Toyota Camry 1 ҳастай. Camry 2 ҳаст дӯстони азиз. Mercedes сечка объёмни пурасои бо нархи арзон, Opel Caravan ҳастай ва ҳастай Daewoo Tico ва дигар марки мошино ки аз территорияи Россия ва аз Тоҷикистон нархҳои арзон кардӣ. ва курси имзо бошад 109 сомону 50 дирам. мо бошад навор асад мегем марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки срочна Opel Vectra B, яъне ки Opel дути объёмни сотка. соли бори 2006 сол ҳастай ки суишвориш бензин газай мотори 16 клапана дӯстони азиз, коробкаш механикаи ҳолати мошин мега беҳтаринай. мошин дӯстони азиз мақсад ки ҳама ҷош 100% ягон камбуди расход надорад. 3 моҳи дигар мегад ҳуҷҷат дорад. кондитсионер дӯстони азиз, электропакет, баллон, ҳолати корӣ светои навхали серебристӣ. соли 2000 хадавой падавой кардагӣ ҳастай. мошин мегад ягон камбудӣ надорад. нархи мошина мегад 55 та мегад бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 55 та биё мегад мошина айпешбин муомила дорад. якумаш рақамои мегафон дастии ахираш 4607 кор мекунад. дуюмаш рақамои TCL дастии ахираш 8080 инашам кор мекунад. инашда WhatsApp дорад. 2000 сол газ бензин мотори 1616 сайсел мегад беҳтарин ҳолат. марамат шахсоне ки мехарен занг занен, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания чизи барои фурӯшот, чӣ маҳсулоте ки бошад, маърамат дар рақамҳои болобуда 25 WhatsApp, имо, Telegram дорад. рӯй кардан рекламада мемонем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. Toyota Rumion ҳастай баъдрон ки беҳтарин ҳолат. соли бори 2007 сол ҳастай ки суишвориш бензини холӣ. объём мотораш 1.5 литра, коробкаш автоматай, мошинчаи бениҳоят экономӣ ва беҳтарин ҳолат. дӯстони азиз, 4 та электропакет дорад. кондитсионераш кор мекунад, печка кор мекунад, хадавои соз, баллон 80%, задни камера, монитор, панитор, ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар ва чухолҳои нав, дискакҳои списни фасонак, свечам светои зури необичная. нархи мошина мегад нархи арзон гуфтан, срочна мегад сум дар кора. нархи мошина 75000 сомон ҳастай, боз муомила дорад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта. нархи 75 та, боз камтар муомила дорад. ҳамин нархҳоро бинед дар сомонтиҷаи хи мошинаро ай 85 боло мондага якада хай сум дар кора 75 мондагам боз муомила дорад. парамои рақамои билайна кор мекунад. рақамошо WhatsApp дорад. маърамат шахсоне ки мошини хари мисол мухлисони Rumion ҳастед, занг занед, мошинчаи арзон ва мошини беҳтарина гирем. хоб дӯстони азиз, боз мегем кадоме то ки дар навор агар мошини маҳқулӣ ки наёфта бошен, дар комментария мо нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо дӯстони азиз, я лайкира дареғ надорем. я лайкира дӯстони азизанед, чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст, нависен, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки Daewoo Lambo ҳастай ки мошини боркаш. соли бори 2006 сол ҳастай ки суишвориш тоқа гази холӣ заводской дӯстон аст. гази холӣ заводской. мотори 1 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдро нахадвай беҳтарин мегад. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то 15/03/2025 мегад, яъне ки дорад. намедонам чанд моҳ мешавад дӯстони азиз. обшим то 2025/03 ҳастай. утилизатсия литсензия дӯстони азиз ҳамаш мегад дора мегад соҳибаш. 2 баллони пеш мегад 90%, 2 баллони ақибаш 80%, обшим 2 баллонаш, обши баллонаш 80% ҳастай. хадавои кардагӣ ҳастай. алиш намешавад мегад то қасуми холӣ. аккумулятор, пачка, хадавои дӯстони азиз дорад. мошин соза мегирӣ, фақат корта пеш мебарӣ.
нархи мошина мегӯяд 45000 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Муъминобод. дӯстони азиз, шаҳри Кӯлобда дар ноҳияи Муъминободда қарор доштааст. 45000 биён мегӯям маъқул шуд, муомила мекунем. Якумаш рақамҳои дастии ахираш 1193 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 5657 инашам кор мекунад. инашда WhatsApp дорад. 45000 боз муомила дорад. маромад дӯстони азиз занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба чорум эълони навбатӣ. дӯстони азиз, дискабалони фурӯшӣ ҳастае ки барои T28 ҳастае ки нав ҳастае. ҳамира мегӯяд 2 моҳ пеш хумон мегӯяд гирифта 2 моҳаи кадаги трактори T28 доштиян фурӯхтиян, баъд МТЗ харидиян. и балонош мақсад ки запас мондаи навай 90% мегӯяд сайсия мегӯяд 2 моҳ мегӯяд ҳамаги кадаги навай срочно фурӯша барои T28 хай барои дига тракторош мешара хитон бухтон медонем. адресшон ноҳияи Вахша ва нархаш мегӯяд 4500 сомона мегӯяд. мақсад ки ҳамаш ремонтиё комплект бо мегӯяд арзон мекунем. муомилаи хуб карда мегӯяд 95% мегӯяд навай. хоб дӯстони азиз, мақсад ки алтай шина мегӯяд соҳибшон, балон мегӯяд 90%, 2 моҳ пеш мегӯяд гирифтем. хоб трактора мегӯяд фурӯхта T28 и балонош мегӯяд мондаи и запас навай. ҳозир трактори МТЗ гирифтагиянд. хоб кадоме ки дар кор ҳастанд рақамҳои соҳибшон, рақамҳои Россия кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. қарор дорад дар ноҳияи Вахшта. 4500 сомон мегӯяд боз муомилаи хуб мегӯяд мекунем. баробар шахсоне ки мисол T28 дорад ки барои дигар маркаҳо мешавад, ина навай. нархша нархи арзон гуфтасиянд. ай нархи навш бо муомила мекунад. баромад занг занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class Vladron Sechka Elegant. соли пурӯшаш 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 8 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавои дӯстони азиз кардагии моторсоз, коробкасоз дӯстони азиз, задагии пӯшидаги мегӯяд надорад. чашкош мегӯяд заводской варид надорад. салон тоза, инчунин кондитсионер ва электропакет. нархи мошина мегӯяд 38 мегӯем, бисёр не камтар арзон мегӯяд мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 38 боз муомила дорад. 94 сол дӯстони азиз, мошинча полобъём. хоб прамои рақамҳои мегафони ҳисобшона кадоме ки сечка харина тайёр ки бошад на занг занем, маълумотша гирем. фақат конкретна харидор беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. баъд дӯстон инчунин агар шумо ягон мошини фурӯш дошта бошед, хоҳем ки дар канали мо реклама кардам, маромад дар рақамҳои болобуда роҳита реклама мекунем. ва шахсоне ки дар навори мо агар ҳамин мошиное ки тамошо кардем ягон мошини махбуле ки наёфта бошем, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин то кадом соат то кадом нархро дар кор ҳастед, нависен мо ёфтем, пешкаш мекунем, наёфтем, бо хай видеои ояндара ждат мекунем. хоҳиш ки лайк азанед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи караван светои вишнои олучагӣ. соли пурӯшаш 1997 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, не ки намедонам чанд қана гуфтан, не ки ҳуҷҷат мегӯяд дорад дӯстони азиз. мошина хеле светои олучагӣ, дискҳои прасои балони ҳолати корӣ, мошин хай камтар кор дорад танашта, мақсад ки яхи дош сарапинав мисол ки хеле дидесен дар навод чӣ хелай мошин обшим камтар кор дорад. нархи мошина мегӯяд 19000 сомон гуфтасиянд соҳибшон ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дӯстони азиз. 19000 бисёр арзон намешавад, камтар дӯстони азиз. илтимос мегӯяд беҳуда норадаги фақат харидории конкретна. мошина хай мегирӣ боиқа расход мекунӣ. ина рақамҳои соҳибшон аст Вавилон. шахсоне ки мехарем маромад занг занем, маълумотои пурраша гирем. кай тамошобинони канали мо лайкора мезанем, фаромӯш намекунед, навора то охираш тамошо мекунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Daewoo Tico светои сафед бо нархи арзон срочно. соли пурӯшаш 1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи объём моторша 0.8 литр гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. коробкаш механикаи мошин мекунад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бучдага, балонош ҳолати кори, светои сафед. хоб хай мошин мегӯяд судастае, хай бу намедонам чӣ расходча бо худтон мепурсен. нархи мошина мегӯяд 7500 мегӯем, бо арзон мегӯяд мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дорад. яъне ки нархи мошин 7500 сомон ҳастае, боз муомила дорад. ина оиди Тико шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда 1100 занг занед, маълумотша гирем. лайк аз шумо, видеои нав дӯстони азиз аз мо
ва як чизга ки хоҳиш ки навора дар рафиқото пайсаш кунен чӣ маркае ки лозим аст ин нарса пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 1.7 боядронки срочная соли 2006-2003 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин. Объем мотораш 2.4 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин яксола ҳуҷҷат дорад. Ходовой 100%, коробка соз, мотор соз, кондитсионер, ях, электропакет балон ҳолати корӣ. Инам хеле свето. нархи мошина мега 45000 мегем. Хайк намадам чанд сомша бо арзон мекунан. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Camry 1 дӯстони азиз. рақамҳои поёмдастаи мегафон шахсоне ки мехаред ягон саволу иловагӣ дошта бошед агар барои фаҳмидантон занг занед маълумотша гиред. то қад суми хӯрия дӯстони азиз алиш палиш намешавад ва илтимос мегӯяд беҳуда норад накунед. Марамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 боядронки дар кузофи хэтчбек срочна соли 2006-1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотор 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 95 сол газ бензин мегад кор мекунад. як моҳи дига мегад ҳуҷҷаташ мондагӣ аст дӯстони азиз. мотор мега кам дуд мекунад. баъд камтар краска талаб дига ҷош мегад соза ягон ҷои пӯсидагӣ надорад. хайр хеле наистиям. нархи мошина мега 17000 мегем бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи қабудёнда. 17000 сомон аст боз муомила дорад. ҳаста рақамҳои билайншон рақамҳои ҳисобишон билайна шахсоне ки мехаред ягон саволу иловагӣ дошта бошед марамат фақат харидоро занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2.7 боядронки срочная соли 2006-2010 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине. объёми мотораш мега 2.4 дубая, коробкаш дӯстони азиз автоматаи сайсени мошин мега беҳтаринае. мошин мега 10 моҳи дига мега танировка дорад. 14 балон мега нав, кондитсионер кор мекунад, задни камера, монитор, андроид. ҳуҷҷатҳои солнаш дӯстони азиз ба наздикӣ мега буд мешавад. мошин ба замино ки ба квартира хонам алиш мешавад ва сумаки нархи мошин мега 87000 сомон аст. боз камтар муомила мекунед бисёр не. сумаки 87 камтар арзон мешавад ва алиши ба замину хона аз Душанбе боша мегад метавонед пешкаш кунед. дигар маълумотош мегад тариқи телефон фақат илтимос одамони харидоре ки ягон ба хона алиш мекардагӣ мегад мақсад занг занад. нороҳат накунед мегад бисёртар. ин рақамҳошон аст мегафон шахсоне ки мехаред мошинча дар шаҳри Душанбе аст марамат успед кунед мошинчаи хушрӯ ва масахи сарсани зора гиред. дӯстони азиз дигар маълумотошон ба рақамҳошон марамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Avanta. соли 2006-2008 сол аст. сӯзишвориш бензини холияи мотор 1.6 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошина светаш аз берун сафед як дурнуш не хеле сурха намедонам ки кадом свет бошад. ба фикри ман сурхай ва лакленкаи сафед зад агар не ки дар маълумотош сафед наистаги аст бохтон айсоибшон маълумот чая борига гиред. 4 та балонош мегад пачкай дӯстони документош мегад ҳастай утилизатсия мегад кардагӣ ҳастай. мошин мега хайс сол балонош ҳолати корӣ. нархи мошина мегад 67000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем. яъне ки 62008 сол бензини холӣ автомат 1.6. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. ин рақамҳошон аст вавилон шахсоне ки мехаред занг занед маълумотои пурраша гирем ки соати сирхай берунша сафед кардем ки намедонам чӣ хел бошад ки дурнуш ягон барои фасо салонш сирх кардем. обшим алиш намешавад то қад суми холия марамат метавонед занг занед. кадоми шумо дар ҳамин навори мо мошини маъқулӣ наёфтед дар комментар нависед пешкаштон мекунем. кадоми шумо ки мошин фурӯшед хоне ки реклама кардам марамат дар рақамҳои болода 20 рой кунед. WhatsApp мо кор мекунад рой кунед реклама мекунем. хоб ин навори музаи мо то видеои оянда.